Алло. Алло. Шукронаи Аллоҳ мешава, соз хуб, брат. Худо ба шукр, бачаоча. 100% ай, бачаоча, гап зан. Акаҷон, як хидмат ава. Короче, да кор кардем, ака, ҳамин сум да проблема шудагиай. Чанд сум, бачаоча? Як дами 50 000, акаҷон. Дами як ҷо квартира задем, ремонт кардем, дами переделка буд. Тезтар гап зан, брат, занг задестиян бисёр. Салом ҳама каса, бачаҳо. Эфир даштагем, 50 000. Бовар кунед, ҳамин пагая бачаак мебиёд, 460 000 як мошинша гирифтагая, рис надодеста, ҳамара раем гирем, мегем. Мешава, 300, 400 та смс омадагая, брат, ҳамаш пулия, инами надодестиян. Ҳозир ҳамира ҷамъ шудан дар кора, мегум, ҳами аз се чор блогерое ки ҳами достойный боша, инав ҳақҷӯе. Ман аввал да гуфта будам, як бародар занг зада буд, ки ҳамура мешиносум, исису. Гуфтум, аввал гап зан. Мисол, як се чор блогер ҷамъ шуда, уҷа конкурс накунану айдами хизмати халқ шаванд. Мақсад ҳамия дастгирӣ якдигарӣ кардӣ, бисёр як хидм тоқа наметонам ҳеҷ кор карда озидани мамин. Мошоалло мешава, акаҷон, ба худо, беҳтарин мешава. Просто ҳаминҷа мардум кор мекунад, ака, на байрӯи ҳамин ҳам хеле одамо зиндагии одаморо ҳамин хароб кардагӣ. Охи, мардум кор мекунад, бачаоча, гапат рост, леки охи камтар фикр карда кор куне. Охи, куҷода кор мекуне, аванс гире, сразу сразу диде ки кидата накуне кор дальше. 4 моҳ, 5 моҳ мега кор кардем, ака, пул мо. Як моҳ кор кардем, 10 рӯз кор кардем, дидем ки аванс наметиҳанд, намекунем, охи бо як ҷои дига. Чуба ин мина фақат тоҷик занг мезанам, мега армян кидать кард, тоҷик занг мезанам, мега урус кидать кард. Як бор нафаҳмидем, ки як тоҷик занг зад ё як армян гӯя, ки ина ма я тоҷик кидать кард. Ягон бор нафаҳмидам ма ҳамин гапа да ягон ҷо. Ё ки як тоҷик занг зана, гӯя армяно кидать карданд. Кормонакамо, кори мо максимум 20 рӯза буд, 20 рӯз пас Тоҷико мо бояд аванс мегирифтем. Братан, 20 рӯзда аванс бояд мегирифте, а хай? Кора буд кардем, шидем, короче, и марда. Да 20 рӯз буд карда шиде, кори ямоа думоая, ба фикрам. Кори. Оҳо, не, охи 5 рӯз, 10 рӯз кор кардам, пула мегирам, намекунам, дарам кора тамом намекунам. Тоҷик буд, просто боварш кардем, акам, қасам хӯрд, мусулмонӣ бо ин ҳамин ранг. Ҳами ба худо, ина маям қасам мехӯрам, ҳоз дар ҳамин телефони ман 300 та қариб видео шуд. Оли ман ватсап надаромадастам, барои чӣ ки успеть намекунам. Ҳама ака тоҷикои худмон, ака тоҷик кидать кард, ака тоҷик. Баъд бо иҷада мери тоҷ ба саршон, иҷада менависанд, ки ту фақат ба сари тоҷико мери. Ман намедонам чӣ кор кунам қатъи халқи худмон. Ина бит шери нар алони габону дарси занг омадистанд. Хуб, акаҷон, хай, чиз мекам, сурат дар он. Ватсап да партои ҳама видео мекунем, кас кадом миллате набоша, видео тамом. Алло, лаба. Алло, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бачаҳо. Хубӣ, тинҷ? Шукронаи Аллоҳ мешава, бачаҳо. Саломатӣ чӣ хел, ака? Шукри Аллоҳ. Ёвонӣ ёвонӣ ҳичи, чӣ шуд, ёвонӣ? Пул як одама дод, 10, 14 кас дига бо оли мондагия пулша надода. Гап зан, бачаҳо, ча, гӯш кардистам. Ҳаминҷа нав чиз, ака, тамошо кардем. Занг занем, саломатиёта пурсем. Мошоаллоҳ, ина ҳоз эфир даштагим, бачаҳо, ча, ягон гап ҳай? О, ҳаминҷа армияна кидать кардем, пул муша. Ҳози гапҳои маро гӯш кардӣ? Валлоҳи, ака, ку армияна даромадем, пешакӣ як ҷо кор бурдак буд. Дар тӯл кор бурд. Ҳама хел кора договор кардем, гуфтем, пула бити, кор мекунем, наси кор намекунем. Ба бачаҳо гуфта буданд, ки кидать мекунанд, кидать мекунанд. Ҷош да пулша гирифтем, 90 000 ша, короче, фақат аз кам кардем, бира. Мошоалло, қанд бизан, хуш ба ҳолат, шери нар, занги дигар. Гап нест, ака. Аллоҳ атара розӣ боша. Ягон любой хизмат барои ту дариқ нест. Гап нест. Армиян айнай бародар мо пулша гирифта омада. Да куҷо шудӣ ку? Дар Димсова. Қандо табизан, бачауча, куҷои да армиян ҳам хеку. Давай, алло нигаҳбон. Давай. Алло, салом, номи Исор, бачаҳои Исор, салом, алло. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Салом алайкум. Шукрона Аллоҳ. Киргизия, привет. О, бача, гап зан. Шукронаи Аллоҳ. 163 лайк. Чӣ масъала, бачаоча, гап зан? Ами ёвони барода там тарқив гирифта бидя вақтой. Ман моҳи майда, и карантинда. Ҳами ай ҳама моҳи марда гирифтага, чорум, панҷум, ҳаштуми марда. 13. Гапи туғри, ака, ман видеои хита тамошо мекунам, гӯш мекунам, мефаҳмам. Ҳамин мисол раҳ надорам, ака, дига вообще ай куҷо мегирем? Мақсад, аки, хелаки бародар дар пастӣ зад, фақат ҷиқидан дар кунеста, мо вая фаҳмондем, гуфтем ча не, ман тура фаҳмидум, ака, гуфтем ча, гуфт ки гап нест, ака, гуфт, инами хотири ту ай каси қарздорум, гуфт, инами кам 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 додан мегирем. Унҷа ба сари ман бояд се чорта доғистониё овард. Хай, доғистониё дидан ки неправ ай, гуфтан, хай, гап надорем. Гуфтум, хай, на лучше, гуфтум, ёрдам кинеса, пул тиеша. Гуфтум, чо мекунем, ба сари ман омада зурӣ карда, ки ман да намегзара. Гуфтум, зурии шумо, лучше пул тиен, гуфтум, ҳамин дастгирӣ кинен, агар ҳамкортон боша, қатитон кор кана. Алло нигаҳбоно, занги дига бира. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ака Колия, сози тенҷи? Шукрона Алло. Ака Колия, як проблема. Чӣ проблема, бачаоча? На як рӯз кор кардем. Аҳа. Як ду кас кор кардем, 160 000 қарзидор аст. Хай. Як 3 моҳ кор кардем. Чӣ хел ту аввал доказать мекунӣ, ки аввал ту қарздора? Ман коғаз дорам. Чӣ хали коғаз? Занг мезанам, гапша запись мекунам. Мошаллоҳ, ана ин кору туғрия, гапша запись кун, ки анам суми ки чанд сум қарздора общий ай ту? 160 000. Гӯ ки занг мезанӣ, ҳами як хеле гӯ, ки ҳами суми ки 160 000-е ки мегиёзи ку мада, ҳамира озвучить ка, ҳамуда гӯ, ки ты мне должен 160 тысяч, хотя бы можете пока временно 100 тысяч отдавать. Кани ӯ чӣ мега, фаҳмидӣ, бачаюча? Ҳами гапҳоро запись ки, мақсад, числа, рӯзе ки аванс гирифтаги, ҳамаша як ҷо хушрӯ навис, ай онлайн дода боша, ҳамаша распискаҳоша гир, ки дар тавои падалан ирсод, дар таво фиреб мекунанд худомона. Куҷои кадом бародар ӯ занг задеста, ирусай, бачаюча. Аллоҳ нигаҳбонот. Ҳами як минуту 30 секунд гап мезанем, занги дига қабул мекунем. Давай, давай. Алло. Алло, салом алейкум, ака. Моҷира ҳамаҷо кидат. Ва алейкум ассалом, бачауча. Ака Коля, худат, акаҷону? Бале, бачауча. Акаҷон, ами ютуб бисёр тамошо мекунем, гапаростига бисёр корҳои нағз мекунем. Як вопрос доштам, акаҷон. Лаба, чӣ вопрос? Айн барои права гуфтам пурсам, ака, права да шумо шинос надоред? Не, бачауча, ҳозир дани маме шинос надорем. Иншалло, кӯшиш мекунем, ки ҳами он канали дурусти хали мошенник набоша, кидать накуна, ёбем ам хали канал. Иншалло, броя, наверно, видеош меброя, мебинем да. Ҳамин рӯз як бачаак занг зад, дар Владимир, Владимирский область да, гуфт, ака, 10 рӯз теория хондансон дар кора, гуфт, течение 10 рӯз мегиранд, гуфт. Ҳоли ман ҳамура гуфтам, ки пага илтимос зангам зан, қатъи вохӯрем, шинем ягон ҷо. Мақсад, чем ҳамиқа шайтонӣ, ҳамиқа фиреб бачаҳои худмон ку, бисёр рӯз бесаводай, ба номи худо, бисёр рӯз ёвонӣ прямой эфир сар метиҳам, мега, ина ман права мекунам, данг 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 пул роҳӣ кардестиан. Охи то бас кунем. О, ту тамошо кардӣ, бачаоча? Ятиш занг зада, мега, қатъи ёвонӣ кино кардесте, мега, реально. Алло нигаҳбонат, вақт буд шуд, шери нар, якним минут бояд гап занем. Давай. Алло. Ёвонӣ хост пулам. Алло. Телефон вайрон шудеста, рус мекунам. Алло. Алло. Ина, бачаҳо, як 400-та смс ватсап да, 56-та сообщение дар чиз, 37-та звонок, ки натонистем бардошта, успеть накардем. Мақсад, хафа наша, брат, кто ты по нация? Самый самый хороший таджик, брат я. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай Кулия, брат, усузи. Шукронаи Аллоҳ, брат. Бачаҳо, 1100 кас дар эфир мара тамошо доред, 300 та лайк монден. Ай ҳамат хоҳиш мекунам, ҳамин лайк 1000 кунен. Гӯш мекунам, бачауча. Алло. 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 Аллоҳ нигаҳбонат. Салом алейкум, абача. Регар. Бачаҳои Регар зинда бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад. 496. Ман просто чихе барои шумо хизмат накунам, ки вақте ки як сухан мекунам, лайка зиёд кунед, лайк уже 500 шуд. 1000 кунед, 1000 мешавад. Любой сухани шумо. Алло. Шукронаи Аллоҳ, ҳазрат. Худо ба шукр, бачаҳо, сози хубе? Туда 30 секунд, брат. Шукронаи Аллоҳ, бачаҳо. Эй, не, шӯхӣ мекун, гап зан. Салому алейкум аз бачаҳои ноҳияи 5. Зинда бошем, бачаҳои 5. Дар дари мошин гудако хованд. 1,700,000 дар куҷо шудагай ку? Беларус? Бачаҳо, пага бояд вай равем. Кати аду бародару ба сари ҳамаям мошини я братай. Агар оз дар эфир гӯш кардиста боша, илтимос, саҳар соати 8 да занг зана, бояд биёя, амуҷа равем ба сари мошинаш. 460 000, иам пули кам нестай. Мақсад, мошина просто фреб карда гирифтага, гуфтага тема ТО кунам. Гӯш кунем, бачаҳо, қисса. Шери Аллоҳ, як минут ҳам қисса нақл кунам. Эфир да тамошо кун. Боз занг задиса. Алло. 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 Лаба. Акай Коля, ти? Бале, акаҷон. Ака, ҳазор раҳмат, ки ҳамихе чӣ мекунӣ, прямой эфир тамошо кардесем, як таҳмид шоиру гуфтагай, мо ҳам мардуми Панҷакай фақат ҳамеро воёд хатида. Хай, кани якта гиред. Саъди пир гарди, ака, кам набинӣ, чу ҳофиз шод гарди, ғам набинӣ. Чу сино оқилу фархунда бошӣ, чу ҷомӣ дар дилу дарди дида бошӣ. Ҳама ҳама тоҷикомо барои ту лайка вай намекунем, ака. Илоҳи сад бадаре, акаҷон. Зинда бошӣ, шери Аллоҳ. Ҳазор раҳмати калон, акаҷон. Худованд нигаҳбонат. Аллоҳ илоҳи мазкур туро ҳамин сафои баланд бардора. Ҳазор раҳмат. Раҳмат, акаҷон, мебахшида вақт тагитӣ. Ҳеҷ гап нест, тай занг занен любой вақт. Майли, акаҷон. Майли. Бародаро, мошини акара гирифтагиа выкуп, илтимос, хушрӯ ҳамин гапи мара гӯш кунен. Як минут занг назанен, шерои нар. Акара мошинша выкуп мехара, и ака мера 430 000 ша метия, 300 чанд ҳазор дигаш мемона, я Соляриса. 300 чанд ҳазор мемона. Баъд мега биё ТО кунем мошина, мега. Иқаҳай мекуна. Ба мебара ТО да метия. ТО ака ҳамун ремонт. Мега я проверка ш кунем, чӣ хес дагай мошин, мега. Мебара ҳам хеуй мехӯра, мера мошина мегира. Тоба кардам, худо. Мошин ман намедонам. О, ман мошин ма чӣ да тиём вақте ки гирифтам. Вай документоша бо ҳамаша дар дари мошин. Ягон вақт документ намонед дар дари мошин, ягон вақт. Документа дар бартон, дар кисатон ё ки дар хонатон, ақаллан техпаспорти, ҳам паспорти падаланати ҳам мошина гирен, дар хонатон монен. 1300 касем, бачаҳо, 719 та лайка. Салом, ака, номеро. Бовар ки успе намекунем, бачаҳо, хафа нашавен. Илтимос. Алло. Лаба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ, брат, дар WhatsApp занг мезанӣ, на бо дар имо занг задесиан, овозат нест мешавад. Алейкум, Чикули, брат. Ва алейкум ассалам. Как дела, Киргизстан? Да, нормально. У вас как? Слава Аллаху, нормально. Альхамдулиллах. Чё, как у вас? Слава Аллаху, нормально. Я видел новый видос. Новый видос, который тебе по... Это где-то там, да, вот эти новые дома, да? Где там? Новые дома, это уроды, очень много их. Я их сегодня опять поймал, просто без камеры прошел, очень занят был. Угу. Алло. Ва алейкум ассалам. Хочешь посидеть, брат? Я в магазин схожу. Увидимся, брат, сейчас. Мошалло, акаҷон, шумо ҳам зинда бошед. Ака, ман Фирӯз Айнои Файзободам, ака, Худованд ҳама вақт нигаҳбон боша, братан. Худованд вес Файзобод нигаҳбон боша, қати вес Тоҷикистон, вес тоҷико қати. Братанҷон, ҳама вақт видеота тамошо мекунам, дар ҳар як видео я лайки ма ҳаст, братан. Аллоҳ ай ту розӣ боша, дар амони Худо, брат. Ягон гап дига надорем? Ҳама сад рӯз, ака. Раҳмати калон. Анам хали бародаро. Алло. Лабай. Лабай, лабай, гӯш мекунам. Ака, коронсозӣ тенҷи, саломатӣ хуб, куру буро. Шукронаи Аллоҳ. Ҳам барои документ кардан занг задам, ака, чӣ хеле кирем, 4 сол шуд омадагем, ҳам қишлоқ. Ака, оли документҳо тамом беста, 4 сол гашти, ним соли дига тоқат ки. Ҳозир би халқ ҳама проблема, вес ҷаҳон да проблемаи худомона. Ягон миллат ба фикри ман ҳамиқа проблема надорад, чени халқи худмон дар ҳамин рӯи Москва. Ягон миллат проблемае ки дар миллати мо дар ягон миллат нест иқадар. Любой бача ҳозир занг задеста мегӯяд ҳамин проблема. Алло, нигаҳбонот, занги дигаре қабул мекунам. Алло. Алло. Лабай. Лабай, гӯш мекунам, бачаоча. Шукронаи Аллоҳ, браҷон, 1400 кас 869. Худованд гузаштагони худтонам раҳмат кунад, ака. Гап нест, ягон хизмат аст, акаҷон? Бачаҳои Кӯйбеш. Гап нест. Ҳозир иншалло як пора видеои дига мепартем, як порачаи майда. Гап нест, Аллоҳ нигаҳбонот. Шеринар занг беҳад бисёр омадеста. Ягон хизмат боша гап зан, ака. Гап нест, дар амони Аллоҳ. Ман. Салом, акай Колян, пага камерас кун. Кира камерас кунам, бачаоча? Салом, акай Коля, паго камерас кун. Асанҷон, кира камера кунам, бачаоча? Ака, як гапат мегӯм, худат зур, фақат тоҷико мерасаку дига миллат. Инам хали ту бори одам пайдо шава, ман дига ҳамин тоҷико дам намерам ба сари ҳамин тоҷико. Фақат тоҷики худ мо тоҷика фиреб мекуна, ба дига миллат чӣ гила кунем? Аввал тоҷики худмона бояд тоза кунем, баъд дига миллата бирасем. Ту бори ҳамин балабол ҳамин пишти телефон гап мезанид, аввал зуруд ба тоҷико мераса. Урус ҳам аста, ҳамунҷа осетин ҳам аста, та ҳама видеоя тамошо кун, ба биё гап зан. Гап дорӣ дар номером занг зан вообще-то. Алло. На, инам хали одамо пайдо мешаванд, дигар намехоҳӣ дар ҳамин ягон кас да ёрдам. Худаш ҳеҷ кор карда наметавона. Бо инам хали гапҳои лишний мезана. Акай Коля, видео Санкт-Петербург парто. Видеои Санкт-Петербурга камтарак ждать кунем, бачаҳо. Мехостем аввал хали чётко кунем, ҳамин монтажчик саҳар мебиём, мега рост мега, дурӯғ мега, аввал ждать дорем, короче, дар эфир боши, худо умрта дуруст кунад, саҳар биё ки ман видеои ман ҳамааш ҳам бе минус, минусом ҳам ҳаст, он видеоя бировардем, ҳақорат кардем, рус ҳақорат кардам. Мақсад ғазабам сахти бад омад, мебинам мошини мара съёмка кардеста, сурат гирифтеста, биромадам, хай гапҳои қабеҳ задагимша. Яда ака занг зад, мега шабу рӯз видеои тия тамошо мекунем, мақсад накам, хали гуфтем хай бахшиш акаҷон, намекунем дига. Лабай, ака. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом, бачаоча. Викуб гирифтага мошина. Намерем дига ҳамин ашо тоҷико бошанд, дига миллат бошам, дига миллат дар ҳаме мидуфт. Охи наиҷа дар на менависанд, ай пушти экран, зурои пушти экран менависанд, ки фақат ба тоҷики хита мери. Любой бача занг мезанад, тоҷики худмон проблема кардага, любой одам. Алло нигаҳбонат боша, я минут чӣ шернар боз занг задестиён. Акай Коля, брат, худованд душманота кур гардона. Мошалло шеринар, 1500 одамем, 990 лайка. Ҳамин лайка гирен, зиёд кунен. Агарем як канали дига кунем, як телефон, як номери дигаам добавить кунем, ки ӯ бародар гап занад, ки наметавонам дига, асабо хароб шуд ба худо дар як ҳафта зиёд. Алло. Ва алайкум ассалом. Бале бачао, чао. Шукронаи Аллоҳ. Як минут вақт дорӣ, брат, гап зан. Подолска ҳама ҳамин худо агар дурӯғ накунад, тамоми ҷоя Москва медонам. Ду сол мешава? Чӣ миллат ки дад кардагета бачао чо? Шукрона. Э, мошалло, мошалло, Нилу Сити мин. Ман худам ҷера ҳозиреш ма дар Волгоград. Ҳаминҷа корбор, зиндагӣ ҳаминҷа ба. Ана бовар кун, Коля, ти мана ко, ма 100% мешиносӣ. Мо қатити ҷера, мо я дар и чормағзакон гуфтани ҷо доштем. Акаҷон, акаҷон, ин қадар одам дар эфир жда дора, ягон гапи дига бугӯ, пага занг зан, қадид гап мезанем любой хе, акаҷон. Медори, Коляҷон? Лаба. Забончета хӯрам шери нари ҳисория. Мошаллоҳ, ака, Аллоҳ ай ту розӣ боша. Бош, акаҷон, худо нигаҳбон, дар сафи мардо бошӣ. Аллоҳ нигаҳбонат, худованд нигаҳбонат. Давай. Алло, лаба. Ва алайкум ассалом. Ҳоҷи бобо. Шукронаи Аллоҳ. Марги анамо тоҷик, маргат гӯ. Дар куҷо шуда гами ку? Охи шери нар нашидеста, беҳад занг бисёра. Дар куҷо шуда гап зан гӯш мекунам? Ҳамин ГИБДД чи да Ярославский шоссе да шидаги ака кидат кардаги як бародари тоҷика ба сарша рафтем, ҳамроҳш гуфт занг задиан, гуфтиан ки ба сарт омадагиан, набиё корда. Короче, ай саҳари то бегара ждать кардем, я наметонам кадом миллатае ки я бача ки хуб буда, ина ки он гуфт ки ждать кунеша, он мебиёя, гуфт ана тоҷикои худмо занг. Охи рафте чӣ ба палёни мекунӣ? Рафте я ҷо ба ҷо мешам, ждать кунеша биёя ба мақсад мере палёни карда. Мо тоҷикои айрӯи худмон, айрӯи айби худмон кидат мекунанд, айрӯи ҳеҷ кане, айрӯи айби худмон мешавад. Ин ҳамин Доғистон гуфтем, ин ҳамин Чечен гуфтем, ин ҳам хали гуфтем, барои ин ҳамин қа. Дар куҷо шуди кор? Биё гӯ. Дар куҷо шуди кор? шоссе ГИБДД да яка номи ҳамон бача на Ҷамшед ном дорам бача. Улица да куҷое улицаш? ГИБДД ҳамон Ярославский шоссе мезанед, рости гап улицаш да ёдум нест, яка Москвада ман худам зиндагӣ мекунам, ака да ёдум нест улицаш. Ана да ҳамон ГИБДД. Анамо доғистони агу ки ина биё мардаки гу нари гу биё ина гу метро Домодедово да гу встреча кунем гу ина биёр касира мебиёр. Абсолютно намебардорам, миллион бор занг задам ва ӯ ҷурам гуфт ки ай пушташ чӣ менависам, ана заявление менависам. Вай ӯ заявление хабари бекор ай то як сол айдими ту меша. Доғистониё да подключать карай, братан. Тоҷики худмо? Тоҷики худмо, ака. Аллоҳ нигаҳбонат. Доғистониёро ҷавобшо надодем, бу хестай турма да номер додай, ай турма занг задестам. Ай турма, ай турма ҳама бачаҳои дастои на уже ва ё азоб кашидагиан уже мефаҳманд, медонанд уже ки ки чӣ хали одам ай турма. Ягон кас лишний гап гап намезана ай турма. Ай турма занг мезана гу ки о гап дар 10-12 ҳазор русӣ не, ака, просто бисёр тоҷикоро кидать карага, фаҳмиди, братан? Ҳамун бачаи тоҷик суратоша надори, видеоша ҳозира он бурорум падаланата. Номуш Ҷамшеда, суратша ман худам роит мекунам, братан. Номуш Ҷамшеда, короче, номери телефоншам ҳаст. Номуш Ҷамшеда, чӣ мекунад? Документ мекунад, номер мегира метия через ҳамун гаиё, короче, шинос дора, чӣ дора. Номер мегира метия, страховка мекунад, короче, мода, короче, страховка чӣ када, фальшивый када, занг гаиё қабидя мега, страховкатон фальшивый аст. Зангиш мезана, мега ки айбан 6 моҳ гузашта, нав страховка ба ёдат мерасад. Мегӯем шаки бародар, мегӯем, охи инҷа ягон запчасть неста ки срокш гузашта, хай охи накуне, ҳами қатъи тоҷики худмон ягон дак накуне, имина ҳами мошин пошин ягон чи накуне. Якум бор мо пеши як дигар миллат буд рафтем, братан, короче, ӯ кори мара ҳал кард, 100% документ кард. Да ҳамуша ҳамо омад, гуфт ки братан, чем дигар миллатҳоро чӣ кардана пеши ман. Не, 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 дурӯға мега, не, не, лучше чем дигар миллатҳо кати кине на рус, рус ҳамин настоящий рус. Мо тоҷико хай фаҳмидум, шери Алло, гӯш ки, беҳад занг бисёра, як бор мара гӯш ки. Мо тоҷико барои чӣ нам хали кидать мешем ки худмон гуфт мо ҳамин роҳ арзониша мекоем. Ҷое ки официально мери на он фирма ҳам страховой компания 10 000 мегата, ай тоҷики худмон 6000 мега, мега бе иҷа арзон буда. Мо намегӯем ки пага авай мо да проблема мекунем, ҳамо арзон биё, ҳамун 10 000 метем чор. Просто, бражон, акай Коля, ана ами чиамон чином дорад, документҳои мо основной тарафи чия Твера, яка мо иҷоза натонистем, рости гап, документ кардан. Ба ҳамон хотир ӯ посредник гуфт ки ман мекунам, гуфт, гирифт ҳамаро фальшивый карай, братан, қариби 6 моҳ гузашт. Суратоша ватсап да ҳамаша парто, видео динамиша. Иншаалло, аввалаш худованд успеть кунум, мебуроя заряд телефони эфиру мурдестай, бачаҳо ҳама жда доранд, 1100 ка. Братан, агар Коляро тамошо дошта бошӣ, ҳамин ман тра жда дорум, ман рӯзе мешава кату рӯбарӯ мезанам, братан, жда. Ҷамшед, ҳамон видеоша буроварда боздум, ҳавай набоша бу. ГИБДД Ярославский шоссе, Ҷамшед, варзобӣ мегири худтаку, варзобиҳои гуз гуфта буди, тарафи ман занг зада, ҳамин гапа гуфтӣ, кушти телефонта, баъди ҳамон набардошти. Гӯш ку, шери Алло, шери Алло, варзобиё иҷа виноват неста, я одам виноват шуд варзо. Варзобиём, братан, варзобӣ гирифт, баъд каш тарафи ман ҳамин гапа гуфта, братан. Майли, Алло нигаҳбонат, хай худаш варзобӣ буда, бачо. Алло, лабай, ҳазору лабай, лабай, як минут, бародар, бахшиш, бародаро, ҳами каси нав дуромад, салому алайкум, як бори дигар дастгирӣ кунед, ҳами лайка биҷиқен ки то ҳама буфаҳма ҳами проблемаҳои мардума чӣ хел бисёра. Ва алайкум ассалом, бачаюча. Ҳо. Ҳамин одамое ки дар комментария нависондесанд ки мақсад фақат барои тоҷикоро аз сари зӯрӣ мекунӣ, барои дигар миллата не, ба ё заблокировать, ё ки бифаҳмошон ки ҳамин мо мерем тоҷика ба як зора нола мекунем, ака пулиам мардума бите, мақсад дигар миллата чӣ хел як хел тоқа мера чӣ мекунӣ? Ман худам тоқа нестам, бачаюча, авваласи любой миллат да мерем, леки куҷое ки ёзи занг назадесян, я тоҷик кидать кардага, як кас дига не охин. Мо аввал мо ҳами тоҷикои худмон ҳушёр кунем, ки дига да ҳами хел бародаро да дига боварӣ накуне, қатъи ҳами хел одамо кор накуне, баъд далши дига зур меша мерава. Алло нигаҳбону. Хай наку, қати посредник кор наку. Намедонӣ, иншалло ҳами белавз имо ишора кади гап зан, ҳамон рус туда бо пул метия, дилш месӯза. Дили тоҷик намесӯза. Хай ҳам ваъда кати кор нака. Алло нигаҳбону. Алло. Ва алайкум ассалом. Шукрона Алло бачаюча. Гӯш кардестам бачаюча, бачаҳои Файзобод зинда бошен. Фақат тезтар гап зан, шери Аллоҳ, занг беҳад бисёр омада. Ҳами чӣ хали шидаги ҳами рус 2 сол чихел чанд сум 105 000 мега? И чанд дар варид кунӣ ки баъд 105 000 меша? Ҳамин саволи ман. Барои дари 500 сума охи ман гӯш ки чандта дар варид мекунӣ, чанд моҳ мекаша и кор ки яксад о 10-та дара варид кардӣ, пулша тег, охи 10-та дара варид кардӣ, пул наметия, намекунам охи. Чуба мо должи нестем ки бояд кор кунем. Ҳалқам қоқ шуд ба номи Аллоҳ. Аллоҳ нигаҳбоно, занги дигара қабул мекунам. Барои набудушӣ бояд фаҳмем ки ҳамин 10-та дар варид кардӣ ки надод, далши бас кардан дар кора. Дар амони Аллоҳ. Алло. Алло. Лаба. Ва алайкум ассалом. Бародар, ман ҳами як ду сухан дорам, мумкин ҳаму як минута вақт, як минут вақт бигирам? Мумкин ай, бачауча. Ҳами одамое ки ҳози нав занг мезананд, мегӯянд ки мо ай Кулобем, ай Норакем, ай Ҳисорем, ай Файзободем. Ҳами одама гуфтанем ки чӣ дар коре ҳами хеле гап задан дар коре? Ҳами вақте ки занг задед, бигӯ ки ман тоҷикам. Дуруст тасдиқ кардӣ, бачауча. Не, просто дар кор нест, ҳайда гуфтан дар кор ки ман ҳайҷам, ҳайҷам. Бигӯ ки тоҷикам, тамом, дальше чӣ сухан ки чӣ дар кора хеле хеле муомила кардан, братан? Бале, ана айрӯи анам хали охи ба мо дига ҳеҷ ҷо нарафтем. Мо дига ҳаминҷа мурда рафтем, ҳама моро кидат мекунанд. Гӯш кун, бародар, мо худмон ҳами хеле кардем ки помири худшон помирӣ мегиранд. Мо худмон ҳами хеле кардем. Хоҳ бовар кунӣ, хоне ман вақти Питер рафтанда як 10-та бародари помирӣ занг зад ки ака, мо тоҷикем, ака, хизмат боша, ина мо хизмат кунем. Ин ҳами натури ҳами мо ёд додем да ҳами кора худмон. О, рост мегӣ, бачауча, Аллоҳ нигаҳбонат, бисёр занг задесиям. Давай. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акай Кулия, шумо наз дуруст, аҳли оила ҳама наз? Шукрона Алло, бачауча. Як минут вақтона сарф кунед, ман аз шумо як хоҳишам. Уже як минут қариб шуд, гап зане тесте. Ҳами баъзи дӯстои манам гап занем, ба ҳамин одамое ки дар шумо ягон чи роҳӣ мекунад ку, ман просто ба шумо гӯшам равон мекунад ягон чи, ин одама бояд номерошам дар шумо роҳӣ кунад, шумо гап занед, баъд ҳамин одамо видео кунед, мешавад. Чӣ хела ки нафаҳмидем? Баъзе инсоно чӣ гум, баъзе инсоно барои дурӯғ гуфтан, барои Барои дурӯғ гуфтан не, ина 1500 одам ара гӯш кардеста, ҳар як видеое ки меброя, и гапа дуруст гуфти, ака. Ӯ рӯз як видео партуфтем, рест ки гирифтем, хайрият, ӯ занг зад ки Вақтата гирифтам, акаҷон. Барои баъзе одамо, барои номуси шарафи аксар резондан ба ҳамин корро мекунад, баъзе рафиқошам мекунад. Барои ҳамин номероша битя, занг бизан, ба чӣ кор бикунем? Охи вай бадбахто намебардоранд номерои, ака. Кадоми секрети занг задеста, ози ҳақорат мекунад, биё як бор гӯш кунем шаку, яке яке ҳақорат намекунад охи. Ки, ака? Кадоми секрет занг заиста ака, як бор бардорем. Алло нигаҳбонанд. Алло нигаҳбонанд. Алло. Ва алайкум ассалом. Хиёл скрити занг задӣ, хиёл кардам ҳақорат мекунӣ. Бачаҳои Тоҷикистонем, ҳамин бача на оғози суханои не, кадоми бачаҳои ҳамхали фархорем, иҷаем, уҷаем, тамом, дигар наме гап намезанем. Алло нигаҳбонам. Тамом, зинда бошӣ, Худованд турам нигаҳбон бош. 1600 касем, 1400 лайк, ай бити ай бачаи уча. Алло нигаҳбонам. Алло. Лабай. Ва алайкум ассалом. Ака, хубӣ? Шукронаи Аллоҳ. Ака, мо ҳам тарафи Истрада ҷуда чӣ кардагим? Я лестница рехтем через я посредник. Посредник чӣ миллат ай бача уча? Посредник урусай мега, вақте дар Тоҷикистон зиндагӣ кардагим, не ки урусай миллаташ. Тоҷикиро хе мефаҳма, гап задан наметавона. Тоҷикистон дар зиндагӣ карда боша, ёд гирифтагӣ аст, значит, ҳамин системаи тоҷикии мо яки ҳамин чи хали бояд тоҷика кидат кунем. Дальше. Охи ҳар ҳафта ки пула мете мега яксаду чанд ҳазор, гӯш ку, ҳар ҳафта ки мега пула мете, вай расчёти як моҳ ду моҳа гирифтага, шумо ҳамин шаву рӯз кор мекунед, ҳамин худтона маиб мекунед, мекушед. Не, накуштам, накуштам. О, Накуне, агар соҳибхона прямой пула пешакӣ тия кор куне, натия накуне ки вай дальше дальше кор мефармона ва кидат мекунад. Мо дальше кора соҳибхона хати кардем, пула ҷош ҷош гирифтем, ҳам посредник гирифтага прямо тосо хати договор кардагим. Муна натунистем гирифта, на телефон ира нагирем, на муро. Истрада. Хай, ай ура нагира, ай тира нагира, ай мара мегира мегиба. Адреси хонаша ё ҳамаша ё я саҳар мебиёӣ, во мехӯре, мезане, мерем. Алло нигаҳбону, занги дигара қабул мекунем. Майла. Алло. Телефон. Лабай. Охи телефон ай пеша душу биги ака, ва алайкум ассалом. Тамошо дорем, Аллоҳ нигаҳбон боша ака. Худованд ай ту розӣ боша, шер наре, ҳам проблема? Не, ҳама сад фоиз. Аллоҳ нигаҳбон. Давай. Алло. Алло. Салом алейкум ака. Лайкам биқаб. Гап нестай. Ва алейкум ассалом. 1600 касем, 1500 алай. Ва алейкум ассалом, шери Аллоҳ. Гӯш кардистам. Худо ба шукр. Чӣ проблема бача уча? Тверской область да. Чӣ кор мекардӣ? Аллоҳ раман номерот. Бачаи ҳамин хидмат тоҷикон дар додагӣ будам, ресторан надодам, ман Тоҷикистон рафтам омадам, ҳоле абишат мекунам, неки наметавам, ва чанд бор пулшо рафт наметартам. Чанд сум? Ҷошо намедонӣ? Ҷошо медонам, 35 ҳазор. Бачаҳои Твер дастойни бачаҳо ҳастанд, ҳамин рӯз занг зада будам, бачаҳои Ванҷ, шерои нари Ванҷ, ана як ака онҷа милиса кор мекарда, полковник ҳамун Ванҷ буда яка, агар авай дони рост пеш авай рав, айнои ма сухан ки вай да уже рӯз гапҳои мара расондан, иншаалло кор табуд мекунам. Баъди ки ҳеч кабуд накард, боз занг зад, худмо мерем Твер ба сари так, брат. Охи меги пеш мерем наметиям мега бо меги чи хеём бисёр тама наме. Пеш абу ту аму бача сай мирам наметасо мегам пага мепартом мегам ман рои мекунам аз Москва, Москва миём. Ҳоз ту дар Москваи? Хайна биё пага мо кор дорем, пага дига саҳар кати биё соатҳои 8:00 занг зан, ай метро Марина ё метро Братиславский ё ки Домодедово пешакӣ занг зан, соатҳои 7 занг зан, 8 охирӣ мекунем, мебурем мерем. Давай, алло нигаҳбоно. Давай. Алло. Ва алайкум ассалом. Шукрона Алло акаҷон. Чанд сум пулай бача уча? Чӣ миллата? Хайрият тоҷик набуда. Чанд сум қарз дора? Охи чӣ хел кор мекунад ади шогирд ки ту да пул надода ва ё чӣ да кор мекунад? Ана ба ҳамин хотир медонад ки бо далши як тоҷики дигар да 20 ҳазор метр далши кор мекунад, ба ҳамин хотир моро навхалӣ кидат мекунад. Ман паданалат аку чӣ кард ки ман гуфтам қарш накунад пулата, ман ҳамин рабочиҳо гуфтам кор мекунем, дарсад пула метиҳем. Ҳама каса бояд кор намекарде, ҳама каса. Хай старши ту боши гапи тия нагиранд дига чӣ кор мекунӣ? Иншалло боз занг занен, успет кунем бародар яхидам то қаям ина диди ҳа уже чанд звонок ка успет накардестам бовар кун майнои сарам дар ман шуда. Ана вай мекунем. Вақт пагаам наметонем рӯз дигаам барои чӣ ки рӯз я бародарро ваъда кардем. Татар хона пона ҳамаша дони биё мерем тамом. Ба сари любой кас чӣ миллате боша. Алло нигаҳбоно. Давай. Алло. Лабай. Ина номер. Ва алайкум ассалом. Ҳамин ҳама любой одам ба ёрдам метида? Не. Мана ман гӯш кардостям, ҳаминҷо ман хор ҳастям ҷогаман, ҳамин гапи шумои ҳамаша гӯш кардостям. Ҳар як одам телефон мекунад, проблемаша мехонад, инаша мехонад, ваяш дузд аст, ваяш алачок аст. Шумо де фоида ки ҳаме ҳамонда ёрдам мекунед? Шумо накунед? Чӣ фоида мерасад барои шумо? Аллоҳ савобша метиҳамада. Аллоҳ шумо панҷ вақт намозтонро хонед, ҳам вақт савобаша метиҳад. Шумо мехезед ҳар саҳар ку шумо уже Худованд метиҳад. Чӣ мақсад доред? На мехоҳед ки тоҷико дар ёрдам накунем? Не, чӣ ба дар кор ҳамин? Барои правильника кадам ё барои худатон нақд кадам ме? Ҷудо груби шавада. Шумо чӣ мақсад доред? Ман шумо нафаҳмидам апаҷон. Накунед прямой эфир, не надо прямой эфир. Шумо агар кори хайр мекардаги бошед, кори хайра одам бояд Аллоҳ гуфтаги кори хайри ту кардаги дасти чапат ки агар ти дасти ростат нафаҳмад гуфтаги. И кори хайр нест. Ай кадом қишлоқи Ӯзбекистонӣ? И кори хайр нест. И кори хайр нест, и ёрдами якдигар ай кори хайр. Хайр ман ай харид мекунам, мебарам дар хонаи ту мемонам, ман авай хайр мешавам. И ёрдами якдигар ай. Ман дар ақл ёд нате? Накун, ёрдам куни, прямой эфир накун. Чуба хешота чи ам Хуҷандӣ видеоша бировардем? Э бировардан ди чака хоҳӣ буро. Ба чӣ кор? Ман дар ин Москва ягон кас надорам, ман якта худам омдагиям. Ози апаҷон ина гӯш кун. Алло. Гӯш мекунам. Якта худат бошӣ ина номеракота мемонам, оли зангит мезанам, зиқ нашав. Намон иҷоза номерам, прямой эфир накун. Охи чӣ да 1700 одам қадима гӯш кардиста, ту як худат правата качат мекунӣ, маъқул нест, айта буро бурата. Проблемаша мехонад. Шумо чӣ доред ҳамин проблеми ҳамин ҳал када? Ҳама яъне бародарои ман, ман ҳамаша дӯст медорам. Вале чанд хоҳӣ проблемаша ҳал кун. Занг занени апа зиқ буда. Не. Хай зиқи охи апаҷон. Дар кор не, ҳеҷ кас занг назана. Чӣ ба занг назан? Ҳола қазангит мезананд ки барои гапи гуфтагӣ. Диде бо хали як рӯз як тоҷик худмон ай куҷоем гуфт, рост гуфт, дурӯғ гуфт, хай акивай шояд дурӯғ гуфт. Э ҳами тоҷико да чӣ ёрдам мекунӣ ту? Ту чӣ дар кор ту дай ко? Ана хали мардак буд бова, и занак шина. Диде чӣ хел бадбахтоям ҳаста. Салом алайкум. Ҳама каса бародарои нав дуромадагӣ ва алайкум ассалом. 1800 кас дуромадем, 1600 лайк. Я бора хе биҷиқен шерои Аллоҳ. Алло. Лаба. Ай телефона устар монен вай телефонтон ака. Ва алайкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ акаҷон. Эфир та тамошо дорем, эфир та тамошо дорем. Рост дигар як чанд рӯз чид ами полни ами территория чиз видеои худата тамошо дорем акао, лекин ами кам тарак нами корони то ай. Кадом коро бачаоча? Ин ами эфир қати гап задан, баъд тасвира дуромадан, ин кам тарак неправильно ака. Куҷош куҷош ака неправильно, куҷош? Просто нами хел дам ба дам зангу мешавад, шумо да як хелеш дана правильно ответ наметиҳед, нормально қабул намекунед, ака намиш кам тарак некрасиво. Хай кадомеша неправильно ответ додем? Не, вақт ёзи ман ина проблема дорам, ози худат мегӯӣ ки ман проблема решат мекунам, ози ман проблемама худата гуфтанем, нормально гӯш намекунӣ, то ахира решенита намебурӣ, одамо занг. Охе бача, э бача, 20 000 одам ина худ диде, 3000 одам як явра занг мезанад. Кадом як проблемаи ман решат карда метавонам? Як савол. Вот в чём проблема, ака, барои ҳамун эфира бигзарон, баъд Саломат бошӣ. Ҳама ақле ки дорӣ мо ҳам дорем, ма да ёд нате бачаоча. Агар ки маъқул нест, та тамошо накишед ина. Не, братан. Любой ҷо, любой ҷое ака. Акай Кулия. Гӯш кардестам атро. Любой ҷо рядом бите ман мақсад. Зинда бошӣ, рядом не, ман хеле одам, хеле одаме ки рядом ай дар кор нест ака. Ту ба ҷое ки ба дастгирии халқ бошӣ, чим чӣ гуфтести? Шумо ҳамин мо нормально қати занакам гап мезани, қати ушам гап мезани, эфир да тира миллион одам тамошо мекунад. Ман ягон гапи ганда гуфтум у занака, ягон лишний гап задам, ягон айдаан меам ҳақорат биромад, ягон худо ба шукр ҳақорат намекунам. Мнение-та перед себе мон, братан, охи мнение, охи мнение одамо, ман мнение хидма гуфтестам, ай дастам омадагиша ёрдама кардестам. Ай дастам наомадагиша, хай Аллоҳ худаш ҳидоят кунад. Мақсад гап нест, братан, худованд ҳамеша нигаҳ бидорад. Ман просто как брат ҳамон ки гуфтам, як занг занам, просто як овоза бишнавед. Охи брат, барои овоз шунидан як гарасот гапи дигар задӣ. Аллоҳ нигаҳбонад. Саломат бошӣ. Алло. Алло. Лаба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Инам хали бародаро, 1800 кас, 1700 лайк, номероша нишон натем. Номерои касе ки ҳамин ҳақорат мекунад, лишний гап гап мезанад, нишон метем. Чӣ ба нишон? Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Сӯзи тағо. Шукронаи Аллоҳ. Нани озда одам пешаи қатил гап зи сабит ку? Ҳо. Намун риядам пиядам гуфтеса. Ҳо. Ҳамун шеър нара нагуфти биброя ба ҳамун ҷора бигирем я сарш дам кашем сарш. Астағфириллоҳ, астағфириллоҳ. Шеъри нар аҳамият наметиҳӣ хали одаморо. Охи проблема ҳама проблема дорад. Гози ҳама да проблема. Охи ё намефаҳмам бачаоча. Ман мегӯм ки дар ҳамин телефони ман ҳозир сесаду чандта видео омадагиай. Як 150 касе намехоҳад ака биё равем мега. Ман намедонам қати кадом я тавай равам. Аи саҳар ба и саҳар як каса мегирем, мерем кадомеш ки мақсад биёя пешакӣ. Фаҳмо, Фаҳмо, брат. Хизмат даем, брат ҷон. Аллоҳ нигаҳбону, Аллоҳ нигаҳ. Аллоҳ нигаҳбону. Бачаҳои оча, 1900 касем, я дастгирӣ кунен, ами лайкам 1900 шава. Багирен, акара дастгирӣ кунем, бугу. Мошоаллоҳ, раҳмат, бачаҳои оча. Алло. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Чӣ хеле, Ширина? Шукронаи Аллоҳ, бачаҳои оча. Акай Колия, немиша эфирта тамошо кардестем. Ана рости гап, ам як гап мезанам, хеохе. И кори худат беҳтарин кора. Худо ай ту розӣ боша, бачаҳои оча. Ягон проблема надорӣ? Проблема ҳастай, ман ҳастай, вай гап мезанем. Бугу, бачаҳои оча, бугу, чӣ проблема? Проблема ҳамин ки як тоҷик пуломона гирифтагай. Ҳами бега алоқа биромадем, қатъи шад минут гап задем. Ҳами худ вақте гап задем, телефон шаҳибе хушкӯ, ҳама чиз мона дар чорни партов. Ҷоша медоне? Айне ма гав намезадеша, охи хиёл мекунад, ки бисёр бародаро занг зада мада гуфтанд, ки ака, айноми ту гап мезанем, амхалӣ мекунанд. Ана айнои ма гап наз лаба. Алло, нигаҳбону, чена. Алло, Мадина и Комрон. Лаба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шукронаи Худо, акаҷон, он гапа, ака. Бале, як проблемае дорем, ки ба фикрам ҳамаи тоҷикон проблемаро доранд. Ҳозир эфирм мембара, бачаҳо, пешакӣ предупреждать кардистам. 1900 касем, 1800 таак лайк, сати дига намераса. Чӣ проблемае, Шеринар, бахшиш? Имконият боша, вақти зиёд мегирам, хатиҷа конкретно суҳбат. Зиёди баъд нагир, акаҷон, суҳбат гӯш мекунам та, шери Аллоҳ, барои чӣ ки ба Ҳози намешав, может, пага, пагаи дига вақт аниқ кунем, ки серьёзно. Ина ҳозир ман ватсап махоҳи, бо як бор дига нишон метим, Шеринар. Ай 400-та зиёд сообщение шуда ватсап, ай 400-та зиёд, 445-та. Ҳамин номеро пага телефон карда метавонем, суҳбат карда метавонем, акайкун? Вақт шава, любое время мебардорем, бачаоча. 445-та чӣ шудагай ватсапда, 74-та звонок, 66-та смс. На бо занг задеста. Аллоҳ нигаҳбонот, иншаалло, бо алоқа даем. Алло, акай Коля, худо халқи тоҷика муттаҳид карда исти, Худованд аз ту розӣ бошад. Лабай, Шеринар, айтам, Худо розӣ. Ва алейкум ассалом, бачаоча. Ака, прямой эфир даи Рустамку Фаррухҷон, агар намедонӣ, дида бошӣ, надида бошӣ, матбаъ мехостем, хеле 24 соат қатил бошам. Мехоҳам дар любой, ба Худо, ака, хеле дариф, хеле чиест, акаҷон, ба Худо, хеле гап мезанӣ ку, ака, ба Худо, прав ам, хеле прав и тои. Не ки ман мера мехоҳам, ки как ты, чтобы наган, ки ма ҷам, ҷам. Иншаалло, ина 1900 кас гӯш кардеста, дар эфир штаган 1900 одам намегани, хали дига ма иҷаем, тоҷикан, тамом, ҳама ҳамин бародаро. Тоҷика ку, тоҷикем, ба Худо қасам, ку дами именно дар любой ҷо як тоҷикем биган ку, любой ша мешканем, ака. Аввалаш Худованд, аис пас дига ҳамхалӣ мешава, аис пас дига мо иншаалло, ма сабаб мешавам, намемонам ки баро, аис пас иншаалло ма сабаб мешавам. Гӯш ки, Шерина. Нашава, ба Худо, ака. Қабул. Может, худат именно ма очень много дидагим, ака, навхали ку ма мисол гап, ҳамин мусулмоно я ҳабиб дада, хеле баед мекунам, ака, не ки ҳам тоҷико як худат навхали гап задита, хеле честный да. Гап нест. Худат может навхали тоҷикоро як та мекунӣ. Гап не, якта мешем, мо якта будем, якта мешем, мемонем, тамом. Инам хали ҳамая дигара бояд ҳурмат кунад. Майла, Шерна. Гап нест, Шерна, Аллоҳ нигаҳбон, Аллоҳ нигаҳбон. Алло. Ассалому алайкум, акай Коля, сози хубе? Ва алайкум ассалом, шукрона Аллоҳ. Ами ма видеото тамошо кардам, як ним соат пеш занг задам, ами телефон та гром шумо дар пеши камера ман халқ як беақл да гапи гаре намегум мебурам. Ҳақорат наки фақат. Майли, гап нест. Гап зан. Ҳами як хел намефаҳмед, иди тушуту блин. Ҳақорат наки гуфтам ку бачао ча? Акаҷон, бахшиш, барои ки ҳамун занак гапи безеб зад, мара худам да сахт харида. Э, ӯ занак аҳамият натаи, хали саг пурра шерина. Ӯ занак хай чӣ мара нигаҳ мекунӣ бугӯро? Маъқул нест нигоҳ. Охи ту шеринар, ту худат ина мефаҳмӣ, бо ҳақорат кардӣ. Нака ҳақорат, Худованд нигаҳбону. Дава. Алло. Амилай ка 2000 мекарден. Ва алайкум ассалом бачао ча имо кади занг назанен намебардонем. Ва алайкум. Лаба лаба. Эма ба худои халос вообще ана ай 2000 одам як кас на як кас равно мегӯяд ту зиқ нашав шеринар. Аллоҳ ай ту розӣ боша. Дуо, дуо, мада дуо кунен тамом. Мошалло, ҳама дар қавати не только қавати мада ака. Куҷой да мефаҳме на тоҷика задесян ҳаму ҷада бояд шава. Ҳама тоҷику. Тоҷикистон ба пеш. 2000 лайк. Мошалло. Алло нигаҳбонат. Алло. Алло. Лабай. Акай Куля, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Эй, гап нест, телефона бадруш. Чи да прямой эфири? Ҳо бачао ча. Э, ман сон бачае ки сухан мекунам, қадри бисёр гап мезадам. Гуфтам ами як дар пеши телефон дар пеш чи мемонди, микрофон дар бачаҳои ғариббачаҳода як сухан мегуфтам. Бугу ака, бугу, бугу суханта. Ман ҳамаи мо хоҳиш дорум ки ман бисёр видеоро тамошо мекунам. Кира гуфтанем, яъне ки ами блогер Касталом. Агар гуфтам тако, мардак дар бисёр дар бораи тоҷико видео мекуна, видео мекуна. Яъне ҳамаи шерои бачаҳои муҳоҷирода мегӯм ки дар он паҳат лайк намонанд, дар ҳамон ҳар чӣ нанависанд. Барои ки мо ами бисёр видеошо тамошо мекунем ку изо мекашем. Охи акаҷон, ман тура гуфтам дар ёдат боша, тоҷикои худмон намондагиан дастгирӣ намекунанд, наморо дастгирӣ мекунанд. Накунанд, просто отписаться кунанд, тамом, халос. Инам ба худо ман гуфтам, я биём пеш намҷа видеочат кунем, як гап занем, паҳат аби ассалому алейкум мегӯяд, як гапҳо мегӯяд, як аз видео мекунад, видеоро мегирад, видео мекунад. Видеои манам гирифта мондагиа падарана. Лекин хай гӯш кун, гӯш кун, Коляҷон бародар, гӯш кун, ами микрофон дамон, ман як чиз дига бугум. Рафтагия интервю кардия дар Москва, гуфтагия ки интервю кардия, яъне ҳар як миллати тоҷик агар мара гӯш кардиста боша, интервю кардия ки гап задия, гуфтагия ки выйди замуж за таҷиком. И саволи гапи ҳам паҳатаби ҳамаи тоҷико видеои тамошо кардия ба худо, бо молодец, красавчик Касталон наистагиам. Бо ман сообщение ҳамура хондум ба худо, айзом омурдум ба номи худо. Хай, дар саломат бошӣ, бобои Коля. Алло. Қати бачаҳо сухан кардам ки Ҳозир эфир ман мемра шеринар медурам, хомерам, бовар ки успед накардестам, як худам тоқаям. Ана яду бародароя пагая проблемая саҳар бояд амҷа равем. Хизмат боша занг бизан, хайгон хизмат боша дар Москваем ҳанӯз. Иншаллоҳ. Алло нигаҳбон. Алло нигаҳбон. Ман. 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 Лабай. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом, шукрона. 1400 кас мондем. Бародаро, кадоме ки лайк ҷиқидаги неста, як бор дига биҷиқен, илтимос. Ҳо бачаё ча. Шукри Аллоҳ. Чӣ проблема бачаё ча? Бародар, ҳамин як теплица дар 3-4 нафар кор кардем. Теплица дар куҷоя и кор? И кор дар куҷоя? И кор дар куҷо шудагиай? И кор нами тарафи Калугада. Кидат кардагиан та бачаоча? Сума нами имрӯз пага кайсан сукобла надодесиан. Ая нафар 150 000, ая нафар 100 000, ая нафар 70 000. Чӣ миллата? Узбек? Тоба, тоба, тоба. Узбакам дига миллати моро фиреб мекунад, тоҷикам худ моро, барои чи ки худ мо тоҷик, худ мо фиреб мекунад, ба любой миллат дига фиреб мекунад. Ҳамун узбека метонӣ ёфта, худат тоқа қабида гирифта оварда метонӣ? Худат тоқаам натонӣ, я се-чор кас метон. Рӯзи бозор саҳариш мо тура ждать мекунем дар метро Домодедово. Рӯзи бозор соатҳои 8 дар ҳаминҷа шав, рост парники узбек мерем, айдри парник прямой эфир сар метиҳем. Кадоме ки дар ҳамунҷа ҳаста, мебия, парника полный меканем, мегирем дар коша. Ина диди, ака, ту 2 соатара наметонӣ омада барои кори худат. Ман 20 соатара рафтам, Питер рафтам барои кори бародару. 2 соатара наметонем барои кори худтон. О, ту биё, ай пеш мо чахчах кунем, вай корот ҳақиқат дошта боша, натури узбак тара фиреб карда боша, раем, пула гирем, тием бачаоча. Охи мо надонем, ай пеш хитон мо чанд ҷо рафтем, ба худо, чанд ҷо рафтем, неправильно бачаҳои худмон. Алло нигабонат, занги дигара қабул кунем. Алло нигабонат, бахшиш, 2 минут қабул намекунем, ганда бефара шудам, ба худо. Ман бача беҳад бисёр занг задам, шаб қабул кунем. Алло. Телефон дигариш ҳам мемона, неважно кто я. Лабай. Алло, алло. Ва алайкум ассалом. Охи ӯ телефон дигари тавосо гир, ака. Ҳами Комментариҳоро гуфтесем, акаҷонам, бахшиш да. На хеле 5-10 метри сума телефони дигарӣ. Гап нест, зинда бошӣ, шери Алло. Зинда бошӣ, акаҷон. Гап нест. Ина рӯзи бозор ай куҷо занг задести, ака? Акай, Москва. Мошалло, рӯзи бозор як бисёри ҷамъ шуда мерем парниканӣ. Любое время, акаҷон. Вали ку бия, худаш биёя, худаш биёя, иншалло мерем. Алло нигаҳ. Ба худо, панот ба худо, акаҷон. Любое время, ака. Алло нигаҳбонат. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, паспорт. Чо кари, ака? Алло. Паспорти фаршиви дар корай, касе метона ҳой гу. Ягон вақт наки, охи чӣ дар корай, бачаҳоро дар ҳамин роҳи бад мебарӣ. Ҳо, лаба. Ки тихлака? Коляюм, бра. Чи ҳамара деуна кадасти, ами рав адресои хона таковая ё ман хел мекунам, бе пеш уҷара меом. Маъқул нестата? Не, маъқул ай, просто ин хели накӯ. Чӣ хали кунам? Чизе ки ай дастат мебиёя, решать ин хели бисёр гав назан, фаҳмидӣ? Бо чӣ кор кунам? Инам хели ай Санкт Петербург зангит задагие. Бо чӣ кор кунам, мегум? Бо инаи ку. Бо чӣ кор кунам? Ақлай чия? Нахоҳ, ки чени та ақл надошта боша, эй. Э, бача, биё, бас ки, барои подписаться ту кор кардести, беақли чи ту? Хай, ту баақли, ина номерот 999 210 94 17. Чикор мекунам, бо фурат адрес. Эй, брат, гимша. Алло. Ва алейкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ. Номероша занг зане, ай Питер да буда, мурғ. Лаба. Гап, ду бор гап зане, акаҷон. Бале, бачаучо. Нафаҳмидум. Одамам дорем, акаҷон, як худам тоқа кати наметонам ҳал кардан. Ман ҳеҷ ҷо кор намекунам, бачаоча, худам тоқа инами ҳеҷ ҷо кор намекунам, ай дастам меомадагиша рафта ҳал кардан мегирем. Алло нигаҳбонат боша. Ҳо. Ҳо, ай куҷоем бо? Не, худо нишонат я. Мале. Алло. Алло, ака, амай Петербург телефон кардан наози. Ҳо, бачаоча. Инам брат, наму одамора бугу кинам хеле бибурен кинам хеле шогирдот хати, братчикот хати. Нар, ре, нар. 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 Вайо ай ҳами ай пушти телефон вайо гап мезананд, шери нар. Вай шояд дар Питер нест, вай дурӯғ. Гуфти Рамзанам хеле кӯи хеле гуфтам гапо компютерни руликян неки қатчо решат мекунем ака. Шер нар аҳамият натеша. Шер нар аҳамият натеша. Аллоҳ ай ту розӣ боша. Чӣ муроду мақсад дорӣ, брат, ба муроду мақсади худат бирасӣ. Ӯ маймуна ира би ки ай байни 200 одам ята ята шағол пайдо мешава мақсад. Инҷа 1600, 1900, 2000 одам ай мисол. Аллоҳ ай ту розӣ боша. Аллоҳ ай ту розӣ боша. Номерош да занг зан мондаги, оли эфир да мемонам. Оли, оли мебуро, оли видео мебуро, видео мегири, оли мебуро видео. Иншаллоҳ мегирам. Давай, шери Аллоҳ, давай, давай. Давай, шери нар, Аллоҳ ай ту розӣ боша, бо мегум. Гап нест, дастгирӣ мекунем, гап нест. Вай халёса не ки ҳами ақорат накушад, дафш ки. Майли, Аллоҳ ай ту розӣ. Давай, давай. Давай. Тоҷико ба пеш респект ина сати дигар лайк падарка. Давай. Алло. Алло. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом. Салом алайкум. Асо чӣ бачауча? Нашуд ҳамун парник занг задам, рӯзи бозор, рӯзи бозор бия мешава на? Соати 8 саҳар дар метро дамаде 2 рӯзи бозор во мехӯрем, мехезем, мерем ҳамун парник. Ӯ телефон таоса гир охи. Шит гап нест, гап нест, набоша рӯзи бозор. Давай. Бародаро, аямад бахшиш мепурсам, видео шояд тамом шава, ози зариятам мембра. 1500 касем бародаро нав дуромадагӣ, як бор дига салом алейкум. Кадоме ки лайк мондагӣ нест, лайка биҷиқен, илтимос. Алло. Салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Сӯзи ака, куҷо хубӣ, саломатӣ хубай? Шукронаи Аллоҳ. Худованд ҳамин барори кор Худованд дар болои сари нами муҳоҷирои мо ака. Ҳамин телефон агар дар эфир бошен, илтимос хоҳиш мекунам пеши камера дамонем ки бародарои мо моро бифаҳманд. Шер нар, бовар намекунӣ, имина ҳамин гапҳои туро дар ҳамин пеши камера мондам. Салом алейкум бачаи бародар, ман худам дар шаҳри Санкт-Петербургам. Худованд дуо кунем ба Худо, дар ҳар як ҷои намозмон дуо кунем. Ба Худо нав хаста шудем, шумо Худованд сабри ҷамилтон бита. Акаи Колия, ба номи Худо дӯстон медорум. Ай рӯзе ки ман ҳамин следить мекунам, шумо биромадед, ман чӣ қадар шумо ранги падар ҳисоб мекунам шуморо, ки мо як соҳиб бировардем. Баъд ҳамин Мошаллоҳ, мошаллоҳ. 2 рӯз вақте ки Амир Раҳматӣ, акаи Каромат гузашта, 2 рӯз ба Худо қариб гиря кардагим, 2 рӯз. Ба Худо дилум реш реш мешавад. Бародаро, касое ки занг мезананд, тоҷикои худмо, навози ман бисёр нигоҳ кардесам, лишний гап мезанем, и ҳамун касофатое ҳастанд, ки моро дар хунмона макидагианд. Ай падар тараҳмат, шербача, шербача, падар и анамо дизду мошенник ое ки нами тоҷикоро фреб мекунанд ку, и анамо ё. Ҳамин нав ай Питер гуфтагӣ одам аҳамият битен, падарналат пиёна мастай, и ҳамун падарналатое ҳастанд, ки хуни моро макидагианд. Ман ҳамин шиками очам биромадам, азоби сага кашидам. Ҳамин тоҷикои мо моро пас дадагианд, ҳамоан. Ягон кас рӯафтода нашавад. Иншоаллоҳ, панҷ вақт намоз монда дуо мекунем. Худованд дар болои сари мо, аввалаш Худованд, баъд ҳамин шумо сабаб шен, халқи тоҷик як гап шава, ай ҳамин мушкилиҳо буроем. Ай мушкили иншалло мебуроем. Дига ин ҳами 1500 кас гӯш кард гапта, дар ҳаққи дуо мекунам. Бачаи оча, манам дар ҳаққи ту дар ҳами намозом дуо мекунам. Ана чӣ муроду мақсаде дорӣ, бачаи оча, ба муроду мақсадат бирасӣ. Алло нигаҳбоно, дар амони Худо. Раҳмати калон. Алё, лабай. Ва алайкум ассалом. Бале, бачаи оча, шукронаи Аллоҳ. Бале. Москва бошӣ, дару дорини мошин набеу, биё хона, меҳмондорӣ кунӣ. Аллоҳ нигаҳбонат боша. Сериёз, мардак. Охи дар дили мошин ма да по кайфу я, братан. Биё хона, бишина, чой кунем, чахчах. Иншалло, меша. Аллоҳ нигаҳбонат. Занг задестиам, бачаоча. Ман алё. Гап нест, ҳамон бача ки ай Петербург занг зад, Худованд чӣ орзуе дора, ҳамон бача ба орзуаш бираса. Дар ҳаққи ҳамон бача дуо кунем, бародаро. Алло. Салом алейк. Ва алайкум ассалом. Салом алейкум. Алло. Ва алайкум барсалом. Алло. Худованд нигаҳбону дака, овозат вообще наомад. Алло. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ, бародар. Раҷон, фақат ба пеш қатитем. Аллоҳ ай ту розӣ боша. Насиб боша, рӯзи якшанбе мерем парникани. Гап нестай, мерем. Гап нест, раҷон, фақат ба пеш. Аллоҳ нигаҳбонат. Гап нест. Давай. Алло. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акай Коля, чӣ хеле сози, тинҷӣ? Шукронаи Аллоҳ, бача оча. Хел номерата интернет гирифтам, гуфтам, куяк занг бизанам. Алло, нига тезтар гап зан, ака, занг омадеста. Дар Москва да Питер да. Ай бача. Алло, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Алейкум салом, куллон, брат. Чӣ хел, бача оча? Меша, саломати, хубай? Шукронаи Аллоҳ. Яду сухан барои одамое ки пуло чисту мекунанд, барои гуфтанӣ. Гӯш мекунам, акаҷон. Ҳама одамое ки занг мезананд ку. Бале. Мегӯянд ҳамин гапҳои ти хел хел нотугурия хел хел, ҳамо дуздан намехоҳанд, ки мақсад ҳами ягон одам бура, ки аз пишти ҳам тоҷико гап занад, накунӣ ҳамин корро. Охи Алишерҷон, бачаи оча. Пайдо шудеста, ки моро мехапад. Бале, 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 бале. Затои 1600, 1900 кас дар маъқулай, панҷ шашта хали дузбачае ки гап мезанам, ва айвай хафа шудан дар кор нест. Дигар зури брат, салом. Алам айрӯи тоҷикои худмон ёд гирифта дигар миллат мекуна. Онав видеое ки онав бачаи хуҷандӣ аки худованд гуноҳша иқрор куна, агар баргардам пули бародаронро баргардонад дар Питер шидагия и кор. Ана шав дар прара пула метияша, соати 11 шав пеш бачаҳо мегирам мерам мақсад. Саҳар ҳам бачаҳо мега прораба ки ҳам хали шуд мақсад, серавно по-любому мегану бачаҳо. Баъди прораб мефаҳма ки тоҷикои худмон ҳам хали мекардиян. Ба ҳам хали любой ҷода меша ҳам хали. Иншалло ихалиоя нест мешава. Мошиноро мефурӯшанд, айдумшон одам мемонанд, меқапанд, короче, як корое ки дар ҷа бовар кунед. Худованд аммаша ҷазоша метия иншалло. Беҷазо мо медонем чӣ кор карда. Мошина гирифта фурӯхтай, менто кати омадай мошини фурӯхтагира. Мошини арендара гирифта дар фурӯхта мекунӣ. Дар куҷо шудаги охи биё аввал раем бинем охи. Не, ӯ кора ҳал кард, одам ёфтак ҳал кард. Ту тоҷики худмонави чӣ кор кардеста? Худо ҳидоят кунад. Дав кардам, зад, зад, ирам короче гардан надод, одам ё угрехта короче сума ба дигар кас рӯӣ кард, овардак додак сума мошина додак. Аллоҳ нигаҳбонат бача, оча занг биҳад бисёр омадеста. Майла. Раҳмат алшаҷон. Алло. Алло, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Куле мо ҳама каса аҳл бес. Бугу ака. Аллоҳ ай ту розӣ боша. Мардими тоҷика ҳамун кардаги ҷазир кардаги, барое ки мо дара мерем, як тоҷика мебинем, мезананд, ганят менанд, ӯ мебинад, руса усу мегардона. Анаму касе ҳамун мирғ, анаму айнуи мирғ, анаму мирғай. Барое ки анаму худаш нито пасва кардагия. Мо худам штаги бурмадаги, дар ду зона меян, тоҷико неправа мегум, э бача одам ворид бишед, мега ки не, бо ҳамин тоҷик хум, ҳамин тоҷик хум ҷазир менака. Бале, бале, шеринар. Аҳамият наметия ка ӯ халива дурӯға гуфт ай Питерум. Ӯ шав соати 3 шав я бадбахтиш занг зад. Мега ки ман ай Питерум, хек биёй, ҷа биёй, хе. Гуфтум бе саҳар ман ай Э вай не, вай дурӯға мега. Аллоҳ нигаҳбонат акаҷон, дар амони Худо. Тоҷикистон ба пеш, як бор дига лайка ҷиқин. Алло. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Акай Коля шумоед? Бале. Мо ай Питер занг задесем ака. Амо одам Питерги кати мо занг задем, гап задем, пага во мехрем ку ай наздик бинем ша. Бача, оча ман боварӣ дорум ки вай во намехӯра қад шумо. Аку конкретно ваъда дод ки пага меоям. Ман хеле конкретноша бисёр дидум да. Беҳад бисёр дидум. Вай мард ӯ одаме ки ба гуноҳи худаш иқрор мешавад, ҳоз занг мезана ҳамҷа ҳама ин бародарои тоҷик бахшиш мепурсанд. Вай мард нест. Наёмад бо мекӯем меоем. Аллоҳ нигаҳбонат шерина. Майла, раҳмат. Давай. Алло. Алло. Лаба. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акаҷон сози саломатиё хуба? Шукронаи Аллоҳи меҳрубон. Акай Коляҷон, паноҳ бар Худо, Худованд нигаҳбон боша, ҳамеша ба пеш. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошӣ. Зинда бошӣ, Аллоҳ нигаҳбон. Ҳазор раҳмати калон бачаи оча, дар куҷоӣ? Дар Москва, ака, ҳамин ҳозир ман хел нигоҳ кардам, бовар ки як чи ҳаловат буд. Аллоҳ нигаҳбонат, Аллоҳ нигаҳбонат. Давай. Зинда бошӣ. Алло. Ва алайкум ассалом. Акай Коля сози шумо тинӣ? Шукронаи Худо бачаи оча. Шиносед, а ман ҷаҳанатон. Номи шумо чӣ? Шаҳзод, Шаҳзод, невари Давлатмурод раҳматӣ. Шаҳзодҷон, салом алайкум бачаи оча. Ам яду проблема буд акаҷон. Чӣ проблема додарам? Ҳамин додестай шаҳри навай. Рӯзои шанбе да метавонӣ занг занӣ? Ҳа, Рӯзои шанбе да занг зан, все равно яду ҷо рафтан дар кора. Хай бо пага занг зан, майл аст? Пага баъдои обед занг зан, мо як кора бинем, агар ӯ ҳал шудем, баъд явай кортида мерем. Давай, Ширина. Ман. Алло, да, Валя. А чё, он приехал? Слушай, не дай бог, если он приедет, что-то тебе скажет, что-то говорит. Я вот сейчас в эфире сижу, закрою этот эфир, поеду туда. И ты ему звони, скажи, вот зайдешь, сейчас забираешь, забираешь, не забираешь, он приедет. Я приеду, клянусь. Я могу хоть в любое время, хоть сейчас могу поехать. Давай, если забираешь свои вещи, заходишь, если нет, он приедет, скажи. Пускай заходит, я поеду туда, столько людей пособеру туда, что там, что он с ума будет сходить. Да, скажи, он тоже едет, скажи, давай. Давай. Да. Лаба ака. Ва алейкум ассалом, ака Иброҳим созин. Алло. Оу. Лаба. Ҳар қоқ шуд бовар ка гап задана. Аллоҳ ту розӣ боша, бачаоча. 250 нафар ака. 250 нафар. 250 нафар тоҷик. Ёвонӣ дод. Тоҷик ман намегум ай ака. 250 нафар ҳама зинда боша, Аллоҳ нигаҳбонат. Овози ганда шум наимада, намефаҳмем. Алло. Ва алейкум ассалом. Ака Колей? Бале. Ака Колей, зинда бошӣ, Худованд ҳама вақт нигаҳдорат бошад. Мо фақат бачаҳои Питер қатӣ хитем. Ҳамин як чи гуфтаним да, тамом мардуми муҳоҷира. Лабай. Ҳамаи шуморо ака Колей генерал пешпеш ба рӯзи омадани рӯзи ҷумъа табрик гуфта, умри дароз, тани сиҳат. Тоҷикон ба пеш. Колей хеле пешпеш бошад, хабар бачаҳои Питер. Мошаллоҳ. Мошаллоҳ. Аллоҳ алами дастгириҳои Питер буд, ки мо якум Питер рафтем. Иншаллоҳ дуюм Саратов, бачаҳои Саратов инамҷа бошанд. Яду ака ҳами файруд кардеста, файруд кардеста, яду проблемаҳоям шудага. Аввалаш Худованд яду корҳоям Москва буд кинем, Саратов мерем. Мо ака хита нам пештар нам тамошога иншаллоҳ идоф ки омади азизатан меҳмони Питер мо ҳам вақтро нигоҳ мекунем. Гав неста, шери Аллоҳ. Гав неста. Гав не. Гав нест. Лайка биҷиқем, бародаро. Алло. Ма иқа боварӣ накардам, иқа номери мана дора иқа. Алло. Салом алейкум, Кайкуя. Ва алейкум ассалом. Сӯзи ака тинҷӣ? Шукронаи Аллоҳ. Акай Каромат кай гузашт ака? Воҳ бача, ин акай Каромат гузаштагиша нафаҳмидан ин мардуми тоҷик, ки ӯ мардак ин қадар хизмат кард. Ин мега шукронаи Аллоҳ. Майда майда. Акай Кулия барғош аҳамият надӣ, ба пеш фақат. Аллоҳ ай ту розӣ бошад, дар амони Худо. Тоҷикистон ба пеш. Ҳамашон адои салом гум. Алло. Лаба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Нази ака. Шукри Аллоҳ. Саломатат хуб аст? Шукри Аллоҳ. Бахшиш, тезтар гап мезаден, акаҷон. Лабай. Тезтар гап мезаден. Ҳамин қисаки коле гап заден. Ҳамин маем охи, брат. Ям я бача Санкт-Петербург нав ким капо гап задеса. Аҳамият нате, шери Аллоҳ, вай аҳамият нате, халёша. Оз номерош ай видео ба мегирен, мебинен. Номерош дар видео ҳаста, шери Аллоҳ. 1000 кас монде. Бачаҳо, як бор лайка биҷиқен, илтимос. Алло. Салом алейкум, Коля. Ва алейкум ассалом, акаҷон. Шинохта, ака? Овозот ширини бад, ака. Москвич, райони Куйбе. О, бача, москвич шинохтум, шинохтум. Сози, акаҷон, хуби, саломатият? Диди, дастгирӣ аби ба номи худо. Ман просто дӯст медорам миллати тоҷик, бори миллати хуб нест дар ягон ҷо. Просто якдигарфаҳмӣ кардан дар кора. Шукри Аллоҳ. Тоҷикистон ба пеш. Аллоҳ нигаҳбонат. Дар амони худо. Бародаро, ҳамин дастгирӣ якдигария кунем. Я бародар беҳад хоҳиш кард, ки канали Касталом, канали Планета Таҷик, амхале амхале. Мақсад, касе чӣ фикр ақидае дорад, чӣ мнение дорад дар бораи ҳамин ду канал. Ӯ акамада ҳар рӯз қариб занг мезанад, мега, ки намеша, ки ҳамин каналҳое бугӣ, дига ҳамин айноми тоҷико лишина дар ягон ҷо гап назанад. Иншалло, ман занг задам вайда, вай нестай дар чиз. Озия минуде, ака. Лаба, ака. Кадоме дар бораи ҳамин мардак Касталом ва Планета Тоҷик гап дора, илтимос, комментарияда нависа. Алло. Ва алейкум ассалом. Чанд сума инам бачаҳои шерои нари Санкт Петербург хичон меран мегиранд. Инами комментариҳои мада дар тагиш навис. Ҳастанд шербачаҳои нар, ки мегиранд, метиҳанд. На ягон миллати дигар дар набуроен, ҳамин тоҷикои худмон иншалло меранд, хичон мегиранд, метиҳанд. Ҳастанд. Баъд ҳамунҷа меранд, бачаҳои хичон мегиранд, метиҳанд, бачаҳои Питер. Комментария дар номерота навис, ки инам хел, акаҷон, инам хеле проблема мара кидать кардага, инам хел хел. Постараться мекунем, ки ҳам бачаҳои худмон дар любой шаҳр ҳам хел ҷамъ шаванд, як чор панҷта ҳамин бачаҳои дастоинӣ раванд, гиранд, тиҳанд ҳам хеле мардумда. Кадоме ки кидать шудага. 1100 кас, 100 каси дига навдор омадаги. Хоҳиши зиёд, лайка биҷиқен, илтимос. Алло. 2400-та лайк, 2500-та шава, шерои нар. 1100 кас истодагем. Баъд вой, телефонам ба бадӣ намурд, лекин. Алло.